салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали мо дӯстони азиз. Мавсими кишту кор сар шида. Уже да берем корора мекуним. Ва ногуфта намона ки ҳар як зани тоҷик метавона ҳам кори хонаша кунад, ҳам дар ширкати атомӣ кор кунад. Дар ширкати атомӣ чӣ гуна мешавад кор карда? Кофе атомӣ карда, дӯстони азиз, авқататона пухта метавонед дар хона кори ширкати атомиро ба анҷом расонед. Чӣ кор кардан дар кор дар ширкати атомӣ? Дар 6 моҳ як бор харид кардан дар кор ва 2 каса дар тактон регистратсия мекунед. Ҳамон хел кори шумо оғоз меёбад. Агар дар командаи мо кор кунед, мо шуморо як линиятона ёрдам мекунем, доставкаи бепул ва омӯзиши бепул. Духтаро хубии кори ширкати атомӣ ҳамея ки ширкат нав дар Тоҷикистон кушода мешавад. Як дар ин ширкат расходи зиёд намекунем. Ду одам регистратсия мекунем, кортона пеш мебаред. Се осонӣ дора ин ширкат. Барои кор кардан қати мо рақамҳои рӯи экранда бинависед, мо кора шуморо мефаҳмонем. Мо командаи худмонда духтаракои нава файрод кардестем ва бепул ҳама кора меомӯзонем. Барои ҳамкорӣ шумо метавонед инчунин группаи ватсапи мода бидроед, омӯзиши бепул, доставкаи бепул, хулоса пакети ҳама услугоҳо барои пешравии кори шумо. Образовательный центр Обручева, Москва. А ҳама калонуш? Ако калонуш ҳамҷа чихеда ки мо шав заказ мекунем ку шавне як рӯз пеш заказ мекунем, омадам ҷа заказ срочный заказ ҳамҷа мегирем. Вақте ки анҷа медрои, ҳамҷа дан хел табло мондаги, манам табло кор накарда, ҷа номери телефон мондаги. Шумо мебием ҷа кода мезанем, ҳамон эр 24 чанд ҳаст. Номери заказ. Номери заказ мезанем, мекунем ай боло шумо до фроварда да шумо метавонед. Боз ин табло кор накарда, манам номери телефон, ҳамин номери телефон шумо заказа мепартои, онҷо шумо тайёр кара, оварда метиҳам. Бизнес центраи. Салом духтарако, иҷада мо Обручева қати апай Гулҷаҳон, қати Шаҳноза омада будем. Ҳаво хунук буд. Кофта омадем. Чанд бор апай Гулҷаҳон омада будем, неки ай тарафи дига метро омадем, уже ҳагум задем будем, мешава. Ана баъд коромона буд кардем. Ай Обручева бо рафтем я офиси дига, дауҷам коромон хушбахтона беҳад нағз ба анҷом расид. Духтаро як гала сурат гирифтанд. Ана баъди вай мо гуфтем ки барвақтай биё чӣ мерем, Кремл мерем, карочи суратгирӣ ва равона шудем тарафи Кремл. Духтаро бовар мекунем, и чандум буд ма да иҷа будум. Карочи февраля, қариби 20 чандуми феврал ҳолиам давҷа соли навӣ давом доштай. Ана мехоҳ ин видео полни ай тамошо мешавад. Дӯстони азиз, ана хонадора гуфтум ман мерам. Куҷо мери? Гуфтум Кремл тамошо. Хай ма мерам. Гуфт яҷоя омадем. Гуфт не. Ҷа усоламам хали буд. Усол ма бисёр омада будум Москва. Моҳи август омадам рафтам, бо октябр омадам рафтам, декабр омадам. Ана бо март омадам. 4 бор ма омадам усол. Имсол ина феврал омадам и всё. Кором бучав дига ҳамҷа наимам мехунки. Иҷа фақат ана ма хой тамошо неки рӯз чата хунук. Ай ҳама вақтое ки ма омадам ҳанӯз ҳаво хунук. Азиз каток медроем, мегем очира да бинем. И чё нам теперь? Ты будешь стоять на очереди? Мы мерем видео книг. Меем ки очередь здрасте. Классно, очень. Еще лучше, что ли?
иҷада уже баҳор дӯстони азиз дар дуруни гум уже баҳор дар берун зимистон. Чине гомсозайку дӯстони азиз, ирӯз дар хӯроки шом мо хеле моҳӣ хӯрдастем, беҳад ба мазза тофтистай. дӯстони азиз, оши мо тайёр шуд. мо як гала рафтем корборумона кардем. ирӯз рӯзи 20 насиб пага ма уже хонада мешам. Ин видеоро шумо уже мебинем, ма дар хонаем. ирӯз ҳаво гарм шуд, ду рӯз шид ҳаво гармайн. Ма бромадам як чи дар кор буд, ман наёфтам. Омадам озои оша мехӯрам, далши мебром, бо видео мекунем, мепартоем то. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer. I don't really think anyone can save me, and honestly I'm not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, have to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah that's all great, but I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait no, it's living with no shame. Wait no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us and that's okay. Well I just wanna be happy. дӯстони азиз, салом. Наконец-то ман хона рафтестам. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. We're trying to do what you love when it's said and done. Cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. Cause all I want, and I pray, I believe in the better days.